салом духтаракҳои хушрӯ. дарси имрӯзаи мо бировардани қолаб. ай ҷадвалое ки шумо дорин намедонед чӣ хел истифода мебарен, ҳамун ҷадвалҳоро бо ҳамун ҷадвалҳо ма шумо нишон медиҳем. ранги ҳарвақтина мо схемаро мекашем. 4 кунҷа гардани клиенти шумо чанде боша, вырез чанде боша. Ман мехоҳед туғри када, бояд мо 4 кунҷа туғри кашем ки ҳамаи кунҷаш туғри боша. Мана инҷа 16 биромад. вақте ки 16 ки биромад, тарафи хати дима мо бояд 16 туғри кашем. хатои кашдагиро пайваст мекунем, хати 4 кунҷа, туғри 4 кунҷа мекашем. мо дар инҷа духтаро қолаба вақте мешава ки хатогӣ мешава, тарзи хаторо ислоҳ кардан, хатогира ҳавай мефаҳмонам. Манам хе ҷадвалҳоро дар хона дорем барои истифода бурдан. Чанд намудаш ҳастад. ана ки духтаро нигоҳ кунем, хати болонгира мо ду тақсим мекунем. ду тақсим шакл ёфтем, як хати мемонем ки шумода маълум боша. Хати тақсим кардаги нуқтара ба вырези дани курта пайваст мекунем, як хати рост. бо ин хати ростам ҳатман байн. вақте ки шумо ин хата кашиде, байни хата меёбем. Чанд сантиметрай мо байни ҳамира ду тақсим мекунем. 13 ки боша, мо дар 6.5 меғалта. мана и байн, мана и байн. ана ки чӣ кор мекунем духтаро? иш қайти метонем кашида ё ки ҷадвали бо ҳастай барои ҳозирушам дорем духтаро. мана иш қайти ҳам мешава, фарқш нестай. мо чӣ хеле мекашем? аввал серединаро туғри мекунем, ҷойда ки шумо бояд кунҷакаш маълум боша. мана михел камакак тарафи поён бояд бия буфура. ай ҳами середина ҳами мо тарафи поён манам хе мекашем. манам хел дидена? ана ки бояд ин тарафша кашем, бо тарафи иса гардонда ин тарафша туғри мекунем. ай мо байн сар мекунем, манам хе гирдак мекашем. аҳамият додем духтаро, чӣ хеле шид? капелкаи дароза кашид. ҳозир ай тараф кап пирват мекунем. маълум шуд духтаро, фасона дидем? ба ҷадвали манам хеле мо дани курта кашидем. ана ки нигоҳ кунед, бо ҳамия ду қадам мекунам. фломастерам дафъа сиёҳай. яке нахостен мақсад ҳамира ҳам хеле фасон духтам бо мегирем, вале шиш мекунем дар аввал. мо чӣ хеле мекунем? сердечка мекашем. сердечкара духтаро ай тарафи поён то болора 3 сантиметр ҷо мемонем. манам қа мана иша бо поён тарак мемонем. мана поёнаш тарафи мо бояд ним сантиметр ин тарафа бояд бубурем, ин тарафша да истуғри кунем. мана духтаро фасони дуюмаш бо камака хай дастон қайти рост кунем. ишам ай тараф мегзаронем. аҳамият не ки ман куҷоро кашидастам, вақте ки қолаба ки кушода кардам бидонем ки ман куҷоро кашидагиам. мана мисол ман якум фасона кашидам, маъқул нашид, оз бо дуюм фасона кашидастам. мана духтаро фасони дуюми мо. ана духтаро нигоҳ кунем, ҳозир чодараки ҷои утук мекардагим сафед ки буд нато тагижда манам хел вақти часи омода шуда нишон метим мефаҳмонам як бурга духтаро. мо ҳама вақт бояд қолаба дар даруни схема кашем. 4 кунҷаро ҳатман мекашем, размерура мегирем, гардан чанде, дарозӣ чанде. ҳозира аҳамияти духтаро гардана калон мепӯшанд, кушодира калон мепӯшанд, неки выреза майда мепӯшанд, барои ки китфакура майда мепӯшанд духтаро. барои ҳамин қад зависид ай шумо чанд қисмо майда мекунед, ай клиентон. мо дар даруни ҳамин қолаб ҳозир духтаро дар даруни схема ду қолаб кашидагием. ду қолаб кашидем, шумо доз мефаҳмонам духтаро. мо ҳам мақсад ҳар як тай мо дузанда таваллуд шидагӣ нестем. ҳамин ман наметонистам мисол хатогиро ҳозир ма дара шумо дам хел тайёра какша каш нишон дидем, пага шумо хато ки кардем дар ягон курта ай ҳамин ситуатсия биромада наметонем. барои ҳамин қамехум духтаро ки ман хел
кору мешавад. Шояд ки шумо ин фасона кашиден маҳқултон нашид, дигар фасона исриф намекунем, флизилина бо мисол дар дарунаш туғрӣ мекунем. Чӣ хел ҷадвало қати кор мекунем, любой ҷои ҷадвал қати кор фаҳмида мешавад, любой ҷадвала ҷои любой точкаша кор фаҳмида мешавад. Мана метавонед ки ман инҷаш дар инҷа туғрӣ мегирад, любой ҷош манам хел нукша мемонем, исраш туғрӣ мегирад. Дидена, ина бо ин тарафа туғрӣ мекунем. манам хел туғрӣ кардан мегирем. манам хел духтаро барои чӣ боз ман хат кашидастам чандта шумо да бифаҳмонам. Барои и мисол хмешаки намам хато мекунам, шуморам хато мекунем, любой дузанда хатогӣ дора, хатогиро бифаҳмонатонам. Якум фасони мо дар даруни схема буд капелка. Мана капелкаи мо хати намхел кабуд қати мана кашидем. Мана омадаги манам хел ина хати кабуд капел кашид. Капелкаи набинед хел хуш омадагия чотка. Ана дуюмаш хай кушодем маъқул нашид, мисол метавонам ки дараф лизил дига накунам, ҳамида бо фасонма алиш кунам. дуюм фасона кашидем духтаро сердечка. Мана бинед чӣ кушод омадагия. Мана ина нукуш, мана нукуш, мана хати сиёҳ, мана хати сиёҳ, иманаи хати сиёҳ, мана хати сиёҳ, хати сиёҳ, ҳама хати сиёҳ аймо сердечка, хати манаи кабуд аймо қатра капелка меган ҳавай. Вақте ки мекушем мебинем ки камтар калонай, хой иш капелка калон набуд нормально. Ана сердечка кунҷош калон омадагия. Мо чӣ хел майда кардем, нишон додам ку мана хелози мондему, мана ми тараф манам оварда анамҷа гирифтем майдаш кардем. Ина бо кунҷакоша майда кардем. Аввал кунҷо қариб ровна 20-21 буд, ина кушодиш мо гирифтем майда тар кардем, 19 ним омад майда таш бо 1 сантиметри майда. бо чанд қай ки метавонед духтаро бо айҳамҷа нигоҳ карда мана хел дарун оварда туғрӣ кардан мегиред. мақсади гапи ма дар ин навор буд ки духтаро вақте ки хато мекунед шумо зиқ нашавед. ҳамаи мо хатогӣ дорем, любой дузанда хатогӣ дора, хато мекуна. просто хатогиашона дар видеора намепартоянд ки мақсад хато шид навори паси парда мешавад, бо айсар мекашанд, туғриша нишон метиҳанд. духтаро навоз мисол ман чандта кашидам, иш да хато кардам, уша кашидам. шумом ҳам хеле ситуатсияда ки ғалат дидем буромаданша битонед.